ассалому алайкум дӯстони азиз, тамошобинони канали Саудо ТВ, мардуми ютуб, мардуми сарбаланди Тоҷикистон, мардуми муҳоҷир, мардуми хонахар. Имрӯз 7 феврали соли 2025 навор кардем тамошо кунем. Барои реклама ҳатман муроҷиат мекунем. Замин, мошин, хона, квартира чизе бошад дар WhatsApp рӯй кунем. Мо навораи бадна реклама карда фурӯшта мегузорем. ҳаракат мекунем тезтар савдо кабутем. Азиз, ирӯза наварда дӯстон ҳастай. Замини фурӯшӣ, квартираи фурӯшӣ, хонаҳои назди ҳавлигӣ. Нархҳомон аз 62000 сомонӣ, 76000 сомонӣ, 180000 сомонӣ. Хулас, беҳтарин навор шид. Фақат навора дӯстон то охир тамошо кунен, нагузаронда тамошо кунен. Адресора бо диққат гӯш кунен ки Саудо ТВ чӣ мега дӯстон. Лайкора монен, замин, мошин, хона чизе боша рӯй кунен. Навори баъд на реклама мекунем. Агар хоҳем ки канали Саудо ТВ пеш барава, агар хоҳем хонаҳо саудо шава, навор дар лайк занен, навор топ мерава дӯстон. Баъдан ба ҳар касам бовар накунен, диққат огоҳ бошен, бихонен. ҳамватанони азиз, кадоми шумо дар Москва или Московский област кору фаъолият мекунен ва хоҳиши бор равон кардан ба ватан дорен, ба шумо грузопирёзки акаи Нозима тавсия метем ки тӯли чанд солҳо оиди ҳамин система кори фаъолият мекунанд. Мақсад барои шумо аз 100 кило зиёд боша. Агар омада ба ҷои зистон бортона мегиранд, ба Тоҷикистон мебаранд, мерасонанд. Бор бурда мешавад ба Душанбе, Шаҳри Нав, Ваҳдат, Ҳисор, Регар, Ёвону, Бухтару, Кӯлоб, Восе, Файзобод ва дигар шаҳр ноҳияи Тоҷикистон бурда мерасонанд. Аз номи канали Саудо ТВ ба ширкати Акаи Нозим занг занед. Мақсад борошон ҳар ҳафта ба Тоҷикистон мераса. Марама занг зад дӯстон роҳӣ кунед бортона. дӯстони азиз, мегзарем ба аввалин хонаи фурӯшӣ имрӯзавон. навора то охир тамошо кунед. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ мо дар роҳӣ карданд ки дар ноҳияи Хуросон. хоб деҳаи Чиқилак мега дар ҳамин деҳа қарор доштааст. дорои 6 сотих замин, 3 дар хона барак кардагӣ. мега ки соҳибмулк мега, об свет дора. нархи хонара 76000 сомонӣ мегем. баня калидор дарунӣ ҳай. мактаб 1 километр дурай, масҷид, магазин қарибай мега. алиши ба мошин ва ба молҳолқатӣ алишам карда мешава. ба сӯми тоҷикӣ 76000 сомонӣ. абача нархи картошка кардан. нигоҳ кунен дӯстон азиз. занг бизанен, масъя кунен, бигӯен ки номерора аз канали ютуби Саудо ТВ гирифтам, айка ахадаш хид мекунад дӯстон азиз. фақат навора лайкора монен, подписатсия кунен агар хонахар бошен. мегзарем ба дуюмин замини фурӯшӣ. мо дар замин роҳӣ кардан ки дар ноҳияи Данғара, деҳаи Ҷартепа 8 сотих замин, битоно рехтагӣ тайёракай. ноҳияи Данғара, деҳаи маҳаллаи Ҷартепа 62000 сомонӣ. адресора гӯш кунен. документ дора. об свет мега ҳамсояҳо дора. зиндагӣ мекунам мардум. битонаш 3 дар хона ҳастай рехтагиай. хоб магазин харибиштай, мактаб харибиштай. хулас ноҳияи Данғара, маҳаллаи Ҷартепа 62000 сомонӣ мега. муомилаи созам карда мешавад. ина марамад нафарои заминхар акада занг бизанен, масиҳат карда бихаренеш срочно. мегзарем ба сеюмин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки назди ҳавлигӣ дар шаҳри Ҳисор, маҳаллаи Гулханӣ, назди қалъа мега. дар дачаҳош ҷойгир астай. 4 дар хона, 7 сотих замин, нарх 170000 сомонӣ. рақамҳои WhatsApp ахираш 0044. 4 хона, 2 тош мега, ремонти миёна. 2 таи дигаш мақсад битонош рехтагиай. хоб 170000 сум боз арзон ҳам карда мешава. хона бо кирпичи лоӣ, мақсад сохтагиай. 1 калидор. хоб хона мақсад ҳастай. хоб як хонааш 4x3, дуюм хона 3x3. маълумоти бештар дӯстон занг бизанен, ҷои беҳтарин дар қарор дорад, успетка бигирен. мегзарем ба чорумин маркази савдои фурӯшӣ, яъне ки мағозара гӯшен фурӯшай. маркази савдои фурӯшӣ дар ноҳияи Нуробод
подвал мақсад ошина обши 22 ба 11 будааст. чихел мебинен назди роҳи калон дар сентр қарор дорад. нархшам нархи бад нест. 1 миллиону 950 ҳазор сомонӣ мега. абача катежа бинен. хулас нафарое ки савдокунанда ҳастен, бизнесмен ҳастен, дар ноҳияи Нуробод маркази савдои фурӯшӣ ана ҳамиҷа қарор дорад. барои маълумоти бештар рақамҳои 8158 ёки ватсап ахираш 1490 ҳозир занг бизанен, маслиҳат ка бигирен. ҳамин магазин ба ҳамин нарх арзанда ҳаст ё ин ки нестай? кадоме ки моро мешнава хоҳиш мекунем ки ҳамин комментарияда нависен ки оё арзанда ба нарх ҳаст оё нестай. ина подвалаш дӯстон азиз. 22 ба 11 будааст. маълумоти бештарша занг бизанен. кадомитон мехарен, дӯсту бародартон мехара, масиҳат кана. панҷумин хонаи фурӯшӣ дӯстон азиз. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки дуҳуҷрага масоати 3 сотиқ замин. хоб шаҳри ҳисор, деҳаи уртабуз, ганҷрез, пушти мактаб. ай мактаб 150 метр дурай мега. шаҳри ҳисор 170 000 сомонӣ. ассалому алайкум бародари азиз мега соҳиби хона. хонамон дорои 2 ҳуҷра, дорои 3 сотиқ замин мебошад. ремонташ чихел мебинен миёна. зиндагӣ кунӣ мақсад мешава. документош да номи хидмай мега 100% ҳай. ҳамаи ҳамсояҳо зиндагӣ дора, муомила дора. занг занен овсветам дора. 170 000 сомонӣ. маълумоти пара рақамҳои ватсап ахираш 2200 ҳозир занг бизанен. хонаҳотонро навор карда роҳӣ кунен, видеонавори фасон кунен. мо дар ютубу тиктоки инстаграм реклама мекунем. ҳаракат мекунем ки иншоалло тезда фурӯхта битем бачаҳо азиз. мегзарем ба шашумин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастае ки дуҳуҷрага масоати 2 сотиқ замин. ноҳияи рӯдакӣ назди мошинбозор 195 000 сомонӣ. дар тарафи мошинбозор лави роҳи калон. дудархонаи 3/6 ҳамом, ҳоҷатхона, кухнӣ, беринда. вакруг маҳкам кардагӣ, дарвоза задагӣ, обсвет дора. ҳуҷҷат мақсад дора. хона падабои тайёрай. ҳаракат кан бихараш. 2 сотиқ дуҳуҷра 195 000 сомонӣ. абача гирдаш маҳкамай спет кинен бихаренаш. бениҳоят арзонаш карда ки срочна савдо шава. сум дар корай камбудӣ бояд ҳал карда бошава. занг занем масъя кинен. лайкора монен бачаҳо, лайкора монен. лайк намонден лайк бичахен, подписатсия кинен. ҳафтумин хонаи фурӯшӣ имрӯзамон. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки назди ҳавлигӣ дорои 4 ҳуҷра, дорои 4 сотиқ замин. анаи хонара бинен чихел фасони проекти зури замонавӣ хатӣ кардагиай. кришашам гарини маъқулшида, не ки нархаш маъқул нашид. шаҳри ваҳдат назди мошинбозор дар қарор дорад. поёни мошинбозор мақсад будааст. деҳаи чашма шаҳри ваҳдат поёни машинбазар дар қарор дорад. ҳуҷҷато 100% ҳай. квартира боша мега қабулш мекунем, алишам мақсад мекунем. може сум битен, може дака сумтон бита. нархаш 300 000 сомонӣ мега. нархаш 300 000 муомилаи созам карда мешава. рақамҳои ватсап 95 ҳозир занг бизанен, маъқул боша барем бихаренаш. хоб аму комментария барои шумо навор маъқул шид ё не? ҳатман бинависен ки гарени хирсан мешем. мегзарем ба ҳаштумин квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки як ҳуҷрага квартира дар 6 этаж 36 метри квадратӣ галочка кардагиай таша нигоҳ кунед, дар ҳамуҷа қарор дорад. хоб нархшам зур будааст. 145 000 сомон. адресро гӯш кунед. дом дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. фасад задестия мардам аз роҳи назди роҳи калон
аз охири моҳи март барои ремонт иҷозатай. хуб, маълумоти бештар занг бизанен назди мақсад бари заправкаи Нуройл. суммон мега сахт зарур шудагиай 145 таш мондем ки срочна савдо карда шава. албатта ки ами наворои Савдо ТВ-ро тамошо кунен, бисёрш срочна сум дар корай дар мо реклама мекунад ки теза савдо шава. нуҳумин квартираи фурӯшӣ. И квартира бинен роҳат куненда. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки як ҳуҷрага квартира дар 5 этаж 30 метри квадратӣ, ноҳияи Сино, шаҳри Душанбе, Шаҳрёр адрес 355,000 сомонӣ, як ҳуҷрагаи 5 этажи доми 5 этажаи маҳаллаи Испечаки Адин, пушти ресторан Тоҷ, Шаҳрёр. Открытие лестница мега. ремонт хуб, криша мақсад ремонт дора. хулас беҳтарин ҷо, беҳтарин места. хуб, нархшам 355,000 сомонӣ. о дора, свет дора. маълумоти праша ҳамроҳи соҳибхона занг бизанен, маслиҳат карда бигирен. хулас бовар кунен, гарини меҳнат кесем. пашти ҳар рӯз навор мекунем ки хонахароам бисёрай подписатся мекунанд, дастгирӣ мекунанд, комментария мекунанд. мо ҳам бари шумо меҳнат мекунем. хулас чизе буд ҳамаша рекламото кардем. номерои ма барои реклама кардан мошин, замин, хона, квартира чизе бошад дар WhatsApp рӯй кунед, реклама ка фурӯшта мегузорем. нашоти одамое ки комната мекувен ку хеле аренда квартира, аренда комната, ё нафарое ки хонаҳотонро аренда меспорен, бародаре ки заминшон дар курай дар комментариё менависен. фақат дар WhatsApp нависонед, навори байдна эълонтон мекунем, ёфта метем иншоаллоҳ. лайкҳо рамонен, максимални подписатся кунед. зиндаву сарбаланд бошед.